Кунаш ба корпоратсия. О, корпоратсияи центр. Ин айфонҳо гуфтен, айфон чанд сумай? Айфон чандаи? Айфон 10 ҳаям, ба фикрам. Айфон 10. Ина характеристика, ина нархаш. Ишам айфон 10, ба фикрам. 64 гигабайт. И 64 гигабайт. Яксад чандай? 256. 256. Ина, бародаро, айфон гуфтен, ина нархи навои айфоншон. Бо ина мегзарем ба и айфонҳои дигар. Ин еҷа характеристикаи айфон 8 қати 8 плюс. Ина ранг намудаш. Каседа ки маъқулай нархи навош, ина ҳамаш. Ин ҳамҷа характеристикаша, агар шумо худтон пауза кунед, бихонед, ки бо маро назанад, сир кунад ай магазин. Охрана неки тоҷика. Ина, бародаро, шӯхӣ мекунем, ина тамошо кунед, иҷозата барои шумо фақат. Ина нархи навош. Дидем, смартфон 8, мисол Apple 8, 8 плюс. Ина ранг намудшон. Ина нархи навош. 8 64 гигабайташ 47 990 сом. Не, ба фикрам, ки ҳафтай. Apple 17, ҳафт набдай, нархи навош. 18 000 ай. Ранги iPhone панҷ ба фикрам. Ба панҷ ё ба шаш? Ба шаш, ина иша ба панҷ. Хайна нархи навошона бинем, бачо, худтон. Ӯ рӯз телефонро вай кам, бачо гуфтанд, ки чӣ ба ин рости айфон да рафти, кишти телефонта. Барои қай ина, бародарони азиз, шумо да инами айфоно, ина нархи навошо. Дина кадомида ки маъқулай, кадом айфон, инҷа тамошо куна, выбирать куна. Бародарони азиз, барои шумо пешниҳод мекунем магазини ай ҳама арзон. Дуюм этажа, дуюм этажи Яблоко, Технический 37, ина 37. Бародарони азиз, ина самсунгошам ҳаста. Хаяку дофар самсунгоро чикем, дофар фақат барои айфон. Ина хеш мекунем, я сурат се ба чор бигирем. Ина ина хела телефон дигаам дора, ина айфон. Надем.